дар деҳаи артучи ҷамоати деҳоти рӯдакии шаҳри панҷакент содиршавии ҷинояти авбошӣ бо оқибати маргро мақомоти милитсия ба хат гирифт. се ноболиғи 17 сола бо ҳамдеҳаи худ ҷавонмарди 28 сола ҷанҷол намуда якдигарро латукуб ва сангпартоӣ мекунанд. Як нафар тамошобини ҳодиса ноболиғи 16 сола аз санг ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта баъди як ҳафта дар беморхона ба ҳалокат мерасад. Аз ҷараёни тафтиши пешакӣ гузориши навбатӣ маълумот медиҳад. аз ҳиссиёти авбошӣ моҷарои се ноболиғи 17 сола ва ҷавонмарди 28 сола шаҳрванд бегмуродов Адҳам Раҳматович дар деҳаи артучи ҷамоати деҳоти рӯдакии шаҳри панҷакент бо хотимаи фоҷиавиаш фаромӯш нашуда нест. аз рӯи маълумотҳои дастраснамудаи гурӯҳи фаврии тафтишотии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри панҷакент муноқиша санаи 4 июл барои истифодаи оби полезӣ байни ноболиғон ва Адҳам Бегмуродов сурат гирифтааст. танбеҳи лафзӣ, латукуби якдигар бо истифода аз санг ва олоти кишоварзӣ ҷузъиёти ҳаракатҳои авбошона аст ки байни иштирокчиёни ҳодиса ба вуқӯъ пайваста то он даме ки аз сангпартоии ҷониби якдигар як нафар тамошобини кашмакашиҳо ноболиғи 16 сола Иқболи Абдуфаттоҳ ҷароҳати вазнин набардошт, хомӯш нагардид. Мене часпидан ки ман як тел додам ки ино табир гирифтам, қариби пеш мошин рафтам, мошини тагангӣ. Кадом? Ҳам мошин сиё. Баъд инҷа ихмол дағаён ман ҳамчи истодагӣ буд, ман ҳам инҷа ба. Ман ҳамчи истодагӣ буд ки дар так ҳамаи санг вайрон кардам ки ман ҳамин вомират гирифта барафтам, ҳамин пиш дам кардам, ҳамин вомират рехтагӣ будам ки кадом ҳамино гуфтан ки бача ғалати. натиҷаи ин авбошӣ ҳамон аст ки дар баробари латукуби якдигар ва дағалона вайрон намудани тартиботи ҷамъиятӣ атрофиён низ зарари ҷисмонӣ бардоштанд. ноболиғ Иқболи Абдуфаттоҳ аз ҷалбдидагонест ки санги ногаҳонӣ ба ӯ расида ҷисми ӯро ҷароҳатнок ва баъди гузашти як ҳафта аз рӯзи ҳодиса дар беморхонаи шаҳри Панҷакент ба ҳалокат мерасад. оиди ҳодисаи ҷиноятӣ бо дастрасии моддаҳои 237 ва 110 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардидааст. гумонбарон ҳамдеҳа буда ҳар кадоми онҳоро вобаста ба кирдори содирнамуда ҷазои сазовор интизор аст.